خودро аз даст надиҳед. акнун нисбати он мардоне ки комментарияҳои бад менависанд чӣ гуфтаниям? шумо мард ном доред, локин аз рафтори мардигарии шумо ҳеҷ чиз намондааст. мард набояд даҳанаш ранги калушки дарида кушода бошаду ифлос. ғайбат кардан, гапи бад задан шахси дигарро ин рафтори ноарзанда аст, махсусан аз тарафи мард. ба фикрам шумо бар ин мардон на дониши хуб дореду на ҷаҳонбинии хуб. зеро аз рафтору аз гапҳоятон маълум аст ки шумо то ҳол дар асри сангин зиндагӣ карда истодаед ва фикрҳои худро тарзи ваҳшӣ баён мекунед. бо ин рафтор шумо на зиндагии худро ба пеш бурда метавонеду на ватани худро. боз як масъалаи дигар дар он аст ки онҳо худро мусулмони аслӣ меҳисобанд назар ба мо. хайр, агар ту мусулмони аслӣ бошӣ, бояд дили худро пок нигоҳ дорӣ, забони худро тоза нигоҳ дорӣ, ба дигар бандагон бахиливу ҳасадхӯрӣ накунӣ, ба забон гапҳои бадро нагирӣ. менависед ки ман беномусам. бовар кунед, номусе ки ман дорам дар дили сиёҳи шумо ва фикрҳои ҳароми шумо ин қадар номус пайдо намешавад. на қудрати некӣ кардан дореду на қудрати одамгарӣ. мо канали арзандаро барои одамои бомаданият, одамое ки дониши хуб дорад, ҷаҳонбинии хуб дорад, одамоне ки қудрати некӣ кардан ва одамӣ карданро доранд кушодаем, на барои одамои бемаданият, одамое ки ваҳшӣ ҳастанд ва фикри ҳаром доранд. менависед ки мо худро реклама карда истодаем. шумо аввал маънои калимаи реклама ва дар кадом соҳа истифода бурдани ин калимаро бифаҳмед, баъд як чӣ нависед. боз як масъалаи дигар дар он аст ки менависед ки ман ҳамсари худро нишон дода истодам ба ҳама. ин фикри хато ва беақлонаи шумо аст. зеро канали арзанда пеш аз ҳама канали оилавӣ мебошад. мо дар ин канал баъзе хушиҳои зиндагиамонро ба тамошобинон нишон дода истодаем, то ки онҳо ба хушбахтии худ, ба муносибати якдигар боз ҳам бисёртар аҳамият диҳанду зиндагии худро боз ҳам осоиштатар гузаронанд. ҳамсари ман зани илмомӯз аст ва ман намехоҳам ки ҳамсарам ранги баъзе занҳо дар даруни чор девор шинад. ман баръакс мехоҳам ки ҳамсарам илми худро аз ин ҳам боз зиёда гардонад, зеро ки зан ҳам мисли мард бандаи худо аст. менависед ки сару либосаш дар интернет ҷоиз нест. чо карда сару либосашро? дар сар рӯймол, китфо пӯшида, дастош пӯшида аст, почаҳош пӯшида аст. шумо дар ватан назар кунед, аксарияти занҳо чӣ тавр либос мепӯшанд. онҳо ҳатто куртаи атласро ба тарзи европейски духта ба бар мекунанд ки қариб ки ҳама ҷошон метобад ва дигар мардҳо ба онҳо назар мекунанд. кани равен дар ватан, дар кӯча ҳамин хел занро дида ба рӯяш дар бораи сару либосаш гап занед, юрак мекунед ё не? айбам шавад, боварӣ дорам ки дар ҷоятон мериҳеду қудрати сухан карданаш намекунед. а дар интернет худро мард меҳисобед ва мусулмони аслӣ. мард ки бошед то охира мардигарӣ кунед, на дар он вақте ки танҳо ба шумо лозим аст. барои ҳамин ба ҷои як касро ғайбат кардан беҳтараш ки ба зиндагии худ аҳамият диҳед. ҳурмати ҳамсари худро кунед, ҳурмати якдигарро кунед, на ин ки ранги занакҳои лаби об барин даҳана кушода як касро ғайбат карда шинед. ин рафтори мардигарӣ нест. мард бояд қадр дошта бошад. ранги гӯсоли рихин аз дурӣ гап назанед. тамошобинони доимии канали арзанда, бахшиш ки шумо гапҳои қабеҳи манро шунидед. зеро ман маҷбур шудам ки ба ин хел номардҳо муроҷиат кунам, то ки онҳо гапи хубро намефаҳманд ва одамгарӣ надоранд. боқӣ дар амони худо бошед тамошобинони азиз. хайр, то дидори ояндаям. салом алайкум. Фурқатсозӣ ман Мирзо. Не, телефон Фурқат нест. Чӣ хел Фурқат нест? Фурқат ҳаминҷа хати як ҷани ғавсакаш кор намондагим, чӯ кор кардаси? Ки яка? Не, ман Фахриддин. Кадом шаҳр даи? Дар шаҳри Нижногород бардоштам, данграк. Чанд сол шуд дар инҷа? Фаҳмам.
اگر تو در تایستان بکار باشی بیا همجا یگان جای کار مونیم تا کار کن سومی بلیت ترایی کنم بیر آمد برات ها گاو نیست همین خشمگی از اور آمد کار دار نمیشه میرزا اخیر یک خواهش دارم همین اولیکای فرقت در ترایی کنم برده در اوچهش 40,000 سوم هسته در دستم در نام درایی میکنم بر در اوچه فرقت ده الو الو اکا در کجایی؟ دامی طرفو سراج باید پیش بیو مایل بیو مایل خیلی اومده است شوي يقال عاد إذا كيتسر زي برقل Ребята! Я не дегам башка, сени де погунжегам башка. Школа. Оставайтесь, кто здесь останется? Надо было закинуть. 2 человека, оставайтесь. Кто? Ну давайте вы что стоите? Смотрят на меня. Кто останется здесь? Кто останется Когда здесь? он здесь? Кто останется? А? Кто останется здесь 2 человека? Спрашивай. Дальше пойдут там открывать бордюр. Наталья Алексеевна позвонила. Надо открыть бордюр. Говорите, быстрее. Бордюр я. Останется, если открывать. Вот это заезд до сюда, да? Ну, смотри, да, от заезда. Ресторан убран сегодня. Вот сейчас, где у нас есть вот это вот, открывать бордюр. Сейчас я покажу. Вот здесь, значит, остановитесь, Эй, ага, амның пулау сиген сидигин ичкенler айталмай биз Давайте, становитесь. Идите, Барам. открывайте бордюр. Кто 2 Kettik, человека? Bardurga boramiz. 2 человека, кто здесь будет? Вы? Кто останется? Bardurga borish ketdik. Yuring, ketaverak. Shu Bardurdan so'zi yo'q. Abulla! Когда сегодня здесь работает, все, хватит. Ey, mayli, o'ng nuqtadan jilay bering. Voy, yurib turaman. Hal, yerimize haydaymiz. Otaga ham qachonmisan? салом ҳамватанони азиз, касое дар Русия қарор дорад. Агар шумо ё дӯсти наздик ё хеши таборатон барои мигратсиони карта ба Қазоқистон рафтанӣ бошанд, пас ба компанияи мо муроҷиат намоед. Аз Москва шуморо бе ягон мушкилӣ рафтугашт карда меорад. Агар шумо ба онҳо аз номи канали Шаватюбе занг занед, каме ҳам бошад ба шумо скидка, яъне арзон мекунанд. рақамҳои мусофиркаш дар рӯи экран. марҳамат лозим бошад, ҳатман занг занед, маълумоти пурраро дастрас намоед. салому алайкум бародарон. дар ҳамин ютуб дар омада дар канали душанбе gt подписатсия кунед, зангуларо фаромӯш накунед. дар ин канал видеои беҳтарин дарёфт карда метавонед ва мо кӯшиш мекунем ки дар оянда видеоҳои беҳтаринша ба шумо пешкаш намоем. ва пешакӣ ба шумо гуфтанем ки барои дастгириятон раҳмат.
دوستان برادران پیش از نمایش ماشین ها به شما میخواستم برسانم که یک مادر تنهای ما صاحب 2 فرزند یتیم باشد به کمک ما و شما لازم دارد. یک کم مبلغ یافته پای معیوبش را جراحی کرده است و یک کم دیگر مبلغ لازم شده. شخصانی که شرایط یاردم کرده ندارند این همین نمره کارتش و با چی گفتن این برادرها مثال نه تنها با پول میشه یاردم کرده، دعا کردن در حق مادرمون این هم یک یاردم میشود. همین نوارا به دیگران هم رسونید.